Ҷунайдулло палвон, ҷамоати Ҷафр, деҳаи Нимиҷ. Ҷунайдуллоро ҳамат медоне, ки дами мактаби мо хеле саҳми хича гузошта истодааст, хизмат мекунад. Ҳамиҷа баъзами ҳамина бо ба ин палвони мо ягон кас набирмад, ина бо ҳамин мардак баромад мекунад барои ҳамаи шумо. Барои ҳар дини палвонҳо муваффақият мехоҳем. Ҳамдигарро эҳтиром кунед, хушру судя худа дигаҳ кун. Меҳмона ҳурмат кун, Ёсирҷон. Ёсирҷони ба фикр ман чанд сол калумай акай, эҳтиром ша ба ҷо биёр. Иҷа бирмаданам ҳозир ба ғолиби майдон эшони Насрулло ҳам тиёрагӣ дидагиам. Судя ҳаст, худаш нигаҳ мекунад. Ҳамин палвонои калонтар баъди ҳамиё бибурои гӯштӣ бигири, охи яки дигар вақтам бирав. Эҳтироми ҳамдигар. Ҳазор раҳмат, меҳмон, барои дастгирӣ ва хизматҳо.